ҳамагӣ як ҳафта гузашт ки маро тортанак газид ва зиндагии ман дигар хешид ва ту инро фаҳмидӣ. вақти он омад ки ба ҷоду ҳама аз хотиршон бирояд ки Человек, паук Питер Паркере. мо меҳмони нохонда дорем. аз дигар дунёҳо. салом Питер. ту Питер нести ку? бахшиш номи шумо чиест тағоӣ? доктор Амин. зури бад шӯхӣ мекунед тағои ман. мане ки ман серьёзно гуфтестам. бояд ҳамаи иёра дунёи худшон барем. барои ҳамин биёем тест тамомш кунем девнагира. بخشش توا موبایل نیاوردیم کجا ای ای بی چی ای مو میتونیم یک کار کنیم به ها شاید که التماس کنی илтимос ҳамин девнагира тамом кунед. овози зинда боша. ман фақат гуфтанием ки бахшиш ман мутаассифам. маро мутаассифам. чӣ? мумкин ягон раҳи дигар боша? ин ягона роҳ ай ва ё хатарнокан дар ин дунё. منو محمد سعید الکتریک. ин ҳамаш айби маяй. ман ҳамаро наҷот дода наметавонам. чӣ гап шидастай? онҳо халал мерасонанд. онҳоро боздошта намешавад.